дӯстони азизу меҳрубон, пеш аз шурӯъ кардани влог ба шумо боз ҳам ман ҳамин компанияи Faberlic-ро тавсия медиҳам. Кадоме ки кор кардан мехоҳанд ё ин ки заказ кардан мехоҳанд, марҳамат дар номерои болои экран буда нависед. Барои хоҳарҷони мо бениҳоят дастгирӣ лозим аст. Дӯстони азиз, барои ҳамин метавонед ҳамин чизҳое ки ҳамин нишон дода истодааст заказ кунед ё ин ки кор. Фарқ надорад, бихоҳед заказ кунед, бихоҳед кор, марҳамат дар номеро нависед ва тамоми видео худаш гап задагиай марҳамат гӯш кунед ва дастгирӣ кунед. Салом алейкум дӯстони азиз, ман барои шумо дар бораи як тональни средство гап маълумот додани ҳастам. Ин тоналка ҳам сафед мекунад, увлажняет и солнцезащитный дорад худаш, ба зидди офтоб. SPF-ка дар кор нест. Баъд ин дар об намеравад. Ира бинед, ози ман камтара как нишон метиҳам шумо ба беҳад мулоим бушхушрӯ аст. Баъд чи доғи рӯ дорад баҷо мекунад. ина разницаша худатон мебинед. баъд боз секрети калонаш ҳамин аст ки ина дар афтобӣ на дар чиз, ина дар об шушта намешад. Ман метавонам шакам любой намуд. Ина разницаш маълум. ҳам мулоим мекунад, ҳам сафед, ҳам защит мекунад. субҳатон ба хайр бошад дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозем хубем. чӣ хеле ки ёра дидисед оригинал ҷугори буромадагӣ будай. дӯстони азиз, сари омада истодем ай садиқ ҳоли саҳари рӯзай ҷугори фурӯшӣ да деҳқонбозор аллакай будай насиб. ирӯзай пагай мерам бо шумо дам нишон метам. инависеташ 10 сомонӣ да деҳқонбозор як донаш 2 сомон. мо фурӯшанда бигем чӣ монай шиносай гуфта ки ҳамҷо бура биги ҳастай. барои ҳамо катифаризаем ҷӯш шакакай ба маза свежи якум ҷугории мо исолда. ма бениҳоят дӯст медорам ҷугорира. касе ки ранги ма дӯст медора лайка бимонед. дӯстони азизу меҳрубон, як бор дигар рӯзатон ба хайру ба шодӣ. чӣ хеле ки гуфтум ма мерам бо бозори деҳқон. рафтам бозори деҳқон ҷугори 1.5 сум будай. дар бозори деҳқон гирифтем, овардем хая 10 дона гирифтем. баъд асосан мо барои олуча рафта будем, не хали барои компот кардан. насиб боша ирӯз компот мекунем. иқа гелос гирифтем, иқа иш. баъд иқа олу 6 кило олу гирифтем. 6 кило мегум, 3 кило 6 сомонда 2 суми. иқа шафтало 6 сум. динавара пурсидед ки дикас пурсидаед кадом бозор гирифти чира малинара. ма ай бозори ҳам деҳқон гирифта будам. у рӯз 25 гирифтам. накем ина и рӯз рафтам 40 сомон. дина рафта будам 35 буд, и рӯз рафтам 40 сомон. нестай бо ҳам як ҷода ду ҷода бо 40 сомон аваям. баъд дӯстони азиз, тоҷикистони шакар беҳад қимат шидагай. килош 12 сум. накем инаи шакар килош 10 сомон. барое ки шакари катта каттай хай меша барои компотваренӣ. барои ҳамо гирифтам 5 кило бо нормашай. 5 кило зиёд намефурӯшам. 5 кило гирифтем. насиб иншаллоҳ ирӯз фақат айдими компот кардан компот мекунем. насиб боша. ҳандалакам беҳад қимат ай 7 сум боло. хай майдакай сеташ 10 сомонӣ. як кампирак шиштагӣ ай ба фикрам деҳқон буд. додак сеташа 10 набошам ҳамиё да усу 5 сум 6 сомонӣ. беҳад ҳамин чизое ки ҳози барои арзон буд вақтишда ҳозиро нест, ҳамаш қимат. хай бо мушум гирифтем килош 7 сомон. мушумам хай ба маззаи 1 кило гирифтем. ишам капуст хай арзон килош 2 сомон. килои капуст 7 сомон буд. ина капуст вақти капустайда 2 сомон килош. инам хеле хариди ирӯзаи мо. бо мо бошед то охири влог. дӯстони азизу меҳрубон, ма маҳкам кардестам банкора. ма як чишта ҳайрон шудестам. ма ҳар сол банка маҳкам мекардам. никим
вақте маҳкам мекардам оличаҳо боло намебуромаданд, ҳамаш поёнда меистоданд. ҳозир ҳамаш боло рафтисиянд. Ай чӣ сабаб боша? Ман он рӯза маҳкам карда будам. Ина хира тофтисай и олуай слива кати олучай олучаш поён шиштай, инаи слива боло даистодай. Инаишам боша ядута слива боло дай. Ядута слива боло дай. Инаи чош поён дай. Майра бисёр ҷумондум. Намедонам хеле кадистам. Каф кадистай, намедонам барои чӣ. ҳамуда ҳайрон шидам. ҳамиё мепарида бошанд ки хеле шидестиянд, боло даистодиянд, ё ин ки ай ҳамаам хеле мешида бошанд. Ман ягон бор намешид, ман ҳайрон шидагим да ҳамин кору. ё ки ососта поён мешинам. инаи банкашаи хал мондум, ососта ба фикрам бозӣ када поён шидестиянд. дӯстони азизу меҳрубон, ман хеле иёро шидагим аллакай хунукам шидиян камтараки анак иёро ман нафаҳмидам чӣ халаки гуфтум. Ман иёро нафаҳмидам. нигоҳ кунед, инаиш дамобайнаи оличаҳош инаош хай поёнтар рафтастаям халаи ба фикрам ё ососта ба поён мерад. инам хала хулас маҳкам карда гирифтам. наошта об камтар якум андохтагим да об камтар рафта. об пур накардамша бароянам. Ва бисёриҳо конкурса мепурсанд кай финалай кай меша. дӯстони азиз, намедонам кай меша, аниқша намедонам, барое ки ай шумо вобастаи. агар ки ҳамин одамое ки харидорӣ кардагиянд ҳамо бисёре баъд бетоқатӣ кардастиянд ки кай меша. агар ки шумо ба ёру дӯстонтон равон кунед, агар ҳамоам як билети бихаранд, билето ки ҳамин рӯз тамом шид, пага финал меша. аввал да шурӯъ рафт билето, баъд ҳозир инаи охирон рӯзо тамоман кам рафтестай. барои ҳамо як кӯшиши дига мекунем дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтум ҳамин конкурса хотима мекунем, ҷамъбаст мекунем, ҳамада тӯҳфаҳошонро месупорем, дига конкурс намекунем иншоалло, ки фақат влог, видео, суҳбат бо шумо. ва касдоме ки хабардор нестай, дар канал конкурс рафта истодааст. 1000 билет, 51 приз. нархи билет 50 сомонӣ ба тоҷикӣ, ба русӣ бошад 300 рублей. номероро дар комментария закрепид мекунам. аксия кардагем барои тезтарак рафтанаш 5 мехарӣ, 6 падарка. инам хали боқӣ дар амони худо бошед. худо нигаҳдор бошад дӯстони азиз. як рӯзи дигарамонам бегаҳ шид. ҳамиқа компот кардем бигем. 4 та слива кардам, слива қити олича, баъд 9 та айнамо гелосак меган, олича меган ауш. инамиш ба маза меша компотаку майда. инаиш калон-калона, иш ширинай, иш турш. бароям ҳар ҷоя кардам, мазааш хушрӯ меша. инам хали дӯстони азизу меҳрубон, иҷода сония булушка пухтай дарунаш мавиз доракай ёчан маҳваш навистай.